тамошобинони азиз, вақте ин қиссаро шунидам, ашкон аз чашмони ман ҷорӣ шуд ва ман алҳол хеле дар шигифт ҳастам. дар як кунҷи тоҷикистон модаре аз бемории илтиҳоби шуш вафот мекунад ва барои эҳтиёт пизишкон ин модарро дору мекунанду ба салафан мепечонанд, то ин ки агар рафту ягон бемории дигар, масалан бемории COVID-19 бошад, барои дигарон сироят наёбад, аз эҳтиёт, аз рӯи эҳтиёт модарро дору мекунанд, ба салафан мепечонанд ва ба ҷаноза меоранд. вақте ки ҷаноза хонда мешавад, вақте ки модарро ба қабристон меоранд, бояд фарзанде дохили қабр дарояд ва модарро онҷо гузорад. аз рӯи гуфти дӯстонам, ин модар 4 фарзанд, 4 писар доштааст ва дар ҳамин ҷо як ҳодисаи даҳшатангезе ба вуқӯъ мепайвандад. фарзандон мегӯянд ки духтурҳо, яъне духтурҳо ба худ либосҳои махсус доштанд. мегӯянд духтурон, дӯстои мо, агар имконият бошад, яке аз шумо модари моро ба қабр гузоранд, мо маблағашро медиҳем. онҷо духтур, пизишк ба ғазаб меояд ва мегӯяд ки садқаи фарзанд шавед, ман мемонам. гӯён пизишк модарро ба қабр мегузорад ва модар қабр мешавад. инҷо метавон ба ду чӣ хулоса кард? якум, он ки пизишкон воқеан қаҳрамон ҳастанд, имрӯз ҷони худро дар хатар мегузоранд. ман ба шумо ҳасан мегӯям. ва дуввум, меҳри мо фарзандон кам шудааст. замоне ки модар моро таваллуд кард, медонем чӣ қадар азоб кашид, чӣ қадар азият кашид. оё ҳамон 4 нафар, шояд алҳол шумо ҳамин видеоро тамошо мекунед, алҳол шояд шумо пас аз ин гуфтугӯ, пас аз чандин гуфтугӯҳои дигар, шумо шояд пушаймон шудед ва шояд пушаймон ҳам нашудед. агар шумо имон медоштед, агар шумо инсон мебудед, шумо ин корро намекардед. модари шумо безарар буд, бо дору безарар карда буданд ва шумо аз модари худ ҳазар кардед. ва бигзор шумо либоси махсус барои худ мепӯшид ва дохили қабр медаромадед. худро бехатар мекардед ва лекин инсонии шумо боқӣ мемонд. шумо дохили қабр медаромадед. шумо модари худро қабр мекардед. ҳамин лаҳза агар модари шумо зинда мебуд, медонистед ҳолаташ чӣ гуна мешуд? вақте ки шумо бемор будед, модар ҳазар накард. вақте ки шумо грип мешудед, модар бо лабони худ ба шумо об медод. ҳазар накард. худ грип шуд, худ бемор шуд, лекин ҳазар накард. ман як чӣ мегӯям, мехоҳам ки дӯстони азиз барои ҳамдигар меҳрубон бошем. дар ин лаҳзаҳои вазнин барои ҳамдигар меҳрубон бошем. як дӯстам занг зад ва гуфт ки ман бемор шудам, ман грип шудам ва касе назди ман намеояд. ман рафтам наздаш, ман бо ӯ будам чанд рӯз. дасти маро қапид ва гуфт ба ту ташаккур ки ман фаҳмидам имрӯз ки дӯсти ман аст, ки дӯсти ман нест.
ما میدونیم که این بیماری سرایت میکند، لیکن دوستان عزیز انسان باشیم، انسان باشیم. بالاتر از همه این بیماری ها انسان باشیم. من دیگر چیزی گفته نمیتوانم. انسان باشیم.